Ассалому алайкум, мухлисони канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Дар ин видео съёмка кардем молҳои майда, қушқорҳои калон, қушқорҳои средний, барачо, барақушқоро, гӯсфандҳои савлуқ, ҳамаи намуди моли майда ҳаст. Видеоро то охирша тамошо кунем. Маъқул боша лайк. Касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шавед. Баъд дуюм канали марам дастгирӣ кунед. Номи канал Маъмур Азия Лайф, ссылка ш дар описание мешавад. Рафтем, марама тамошо кунем. Мегзарем ба молҳои майда. На қушқор савдо шида 2400 савдо шида қушқор. Моли майда бисёр дуромада нисбат ба моли калон. Чанд шид боби? Гашт ай чанд? Нечидан қайт? 32-дан. Мана ай 3200 гашт ай ардишон. Qancha aka? 3 3000dan ha? Bozor qanchadan qilyapti? Necha balanti? 2 ham yo'q, 2 ham yo'q. Bitta qushqor. Necha yashar bular? 2 yashar bormi? Sola qushqor 3000 guftasa muomila dora. Bozor balandi balandish 2.5 то 2000 narx qaraydi. Necha kilo go'shti bor xudo xolasa? Bilmadim. Bilmaysan. Молги навбатимон қушқор. Қушқори калон 4000 сомон бо савдо мешавад. Бозор оли ҳичи накардааст конкретно. Қушқори шишак. Ай 2 сола гузаштагӣ ай. Мунаи дуташ 3.5 будааст, бо савдо мешавад. Бозор чанди кард? Бозор накарда, бозор иношам ҳичи накардааст. Баро qo'chqorami bular? Qo'chqoriyam bor. Qo'chqoru мурда аралаш 1200 сӯмӣ бо савдо мешавад. Ишбек бозор 1000 сум, 1050 сум, 950. Ҳамирам нишон бите дам YouTube партошам. Чанд пули гӯсфанд? Нарай муда? Муда чанд гуфтен, чанд кад бозор? 1.5 гуфтесем, 1.3 кан надод. Не, 1.5 гуфтеса, 1.3 кад аст. Ҳамирам камера кардам. Соҳибаш манаи додарай шинохтагӣ лай. На қушқорчо 1.5 гуфтеста муомила дора. Бозорда 1200, 1150 када иста буда. Надодааст соли. На моли навбати ма дута қушқори калон 3000 гуфтеста муомила дора. Ҳар душа 4.5 када? 4900 ҳар душа якҷоя кадааст. И худо хоҳад чанд кило гӯшт мекунад? 40 кило ҳастам. Гӯштиш примерно 40 кило. Иша 40 кило ҳам зиёдтар гуфтеста. Ҳар душа 4900 кадагия якҷоя. Мана барачо қушқор 1200 када надодааст. Мана исундам ҳаст. 1200. Исунда бо қушқорчо, қушқорҳои соли гузашта. Ака қанчадан bular? 17-dan. 17-dan, ha? 1700 будааст. Бозор qanchadan qilyapti? Xo'p, mana. Bu akani taniganlar like. Sovliq qo'ylar 2.5dan, yana savdosi bor. Ketishi qanchadan bo'lyapti? 18,5 18. Ketishi 1800 1850 dan ketyapti mana. 1850 1800 рафтеста. 25 гуфтеста гӯсфандои совлуқ. Нештадан qo'zlagan bular? Ikkitadan qo'zlagan. Dutayi barakadagan. Qancha bu qo'chqor? 3. Bozor qancha qildi? 2007. Mana qo'chqor 3000 гуфтеста муомила дора. Бозор 2700 кадай надодааст. Гарини фарбо шуда. Баро. 1200 kattasi, maydasi 1000. Bozor qancha qilyapti? Kalonisha 1000 kaday, kisha 800 kaday bozor. Xo'p, mana qishqora bining. Qishqoram qishqorjon. Миёнаш дароз, барои наслгириам созай. Ира 3300 гуфтеста муомила доштааст. Бозорда 2700 кадай надодай. 2700 када? 2650 кадай бозор. Mana qushqorcho, qushqorchoyi kalontar, kalontar. 1700 гуфтеста. Фрухтагишон як ними фрухта истемега, рафта истемега як ними. Mana хеле қушқорчо mana. Қурбонида мешавад. Синда бо ҳаст. Qanchadan bular aka? Bozor qancha qilyapti? 3300, 3100, ha? Mana qishqoroyi kalona 3700 гуфтеста муомила дора. Бозор 3100 сӯми кадаиста будай. Qancha go'shti bor xudo xolasa buni? Bilmaysiz. 50? 50 kilo ziyodtar go'sht dora mega. Dekabrskimi? Noyabrskimi? Mana барои ноябрский. Қушқор будааст. Қурбонида мешавад иншоаллоҳ. Як ними гуфтеста муомила дора бозор 1200 1250 кадестай надодааст. Mana калонтарин қушқори бозор 4000 гуфтестай муомила дора. Бозор 3000 кадай надодааст. 3000 да надодааст. Xudo xolasa qanchalar go'shti bor buni? Go'shtini men bilmasam, men boqishni bilaman. Ha. Bo'ldi. Mana qishqorjon. Mana qishqorcho 2000 гуфтеста муомила доштааст. Бозор 1800 1700 кадаиста. Ҳам хеле фурӯхтаиста мега. Давай. Инора бинем mana. Qarratkada chinda monda aka. Qanchadan bular aka? Qaysini? Qanchadan aka? 16dan. 16dan ketishi qanchadan bo'lyapti? 14,5 15, 15,5 har. 14,5 15. Mayli. Xo'p, mana qishqorcho. Qo'chqor hammasi. Qaysi oydiki bular? Noyabr, dekabr. Так, savdoshidagi фурӯхтагишон 1400, 1450, 1000 то 1500 калоноша фурӯхта истем мега. Любой вкус ҳаст. Чинда гирифтан мегирем. Нархи идона. Mana bozorning eng katta qo'chqori mana shu bo'ladi. Xo'p. Narxini ayting aka. Narxi 5000. 5000 ha? Bozor qancha qildi? Bozor 4,5. 4,5. Qayerdan qo'chqori bu? Garovti. Mana. Калонтарин қушқори бозор нархиш 5000 будааст, боз савдо мешавад бозор. Тӯри ярим қилда? 4500 бозор нарх кардааст, надода. 67 68 кило гӯшт дорад иншоалло. Нечи яшар була энди? 5. 5. Қушқори 5, 5 сола қушқор будааст. 9 ketishimi? Yo, aytilishi. Ketishi. 8,5. 8,5 8dan a. Mana baracho 900 гуфтестай муомила дора. 850 800 суми фурӯхтаистам мега. Барачои майда майда. Mana қушқорчаҳоро бинед. 1300 гуфтеста. Necha oylik bular? 6-7. Qurbonlikka bo'ladi inshaalloh. Qurbonida mешава inshaalloh. 6 moh, 7 moh qushqorcha гуфтеста. Ketishi qanchadan bo'lyapti? 11,5. 1150 фурӯхтаистам мегам.